ассалому алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзоёни гурӯҳи ангур ва буғ, дӯстдорони табиат. имрӯз 10 октябри соли 2022 ва мо қарор дорем дар Варашилободи ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ дар яке аз гармхонаҳои лимӯпарварии ниҳоят зебо ва аз ҷиҳати агротехникӣ дуруст сохта шуда. Ман аз адабиётҳо хондагиам ва аз одамҳо шунидагиам аз одамҳои пеш ки вақте ки якум мартаба лимонро аз хориҷи кишвар ба Тоҷикистон оварданд, дар траншея сохтанд, яъне ки ана хел чуқурӣ кофта сохтанд ки ба забони русиш траншея мешавад ва ҳамам траншея мефаҳманд. Ва мана мо ҳозир қарор дорем дар ҳамин лимонхона ин бинед ки 2 метр траншея кандагӣ, яъне ки 2 метр чуқур кандагӣ, бараш тахминан 12 метр, дарозияш канор надорад, мумкин 50-60-70 сантиметр бошад, наметобад аз сабаби бақувват будани лимон, баландиаш 5 метр ва дугаобразни маҳкам кардагӣ аст. Дугаобразни тоҷикиро намедонам, ана хел маҳкам кардагӣ аст. Ва мо ҳозир мебинем ки ин лимоҳо чиқадар бисёр бастагӣ ҳастанд ва ҳарчанде ки ба мо хабар расид ки як миқдорашро чин дана лакай. Ва инро бинед, ин ҳар як дарахт накам аз 100 килограмм лимӯ дорад. Ва ин боигари Тоҷикистонро бинед, иноро бинед, қафо ҳама пур аз лимӯ аст, таги ҳамин дарахт пур аз лимӯ ҳаст. Мана ин тагашро бинед, ана оҷо бинед, ана бинед, ҳама пур аз лимӯ ҳаст. ҳангоми суҳбат бо лимӯпарвару ман фаҳмидам ки ин чанд сола аст бачаҷон? ин 4-5 сола бошад. Ман ҳайронеро бинед 5 метр аллакай давидагӣ. ин дар зераш ман фаҳмидам ки чӣ кор мекардагианд ино дар бехи реша селитра мепартофтанд, нитра мафос мепартофтанд, амафос дигар ҳамаи чӣ ки дар кор аст мепартоянд. Инчунин порӯи свежи гобро, пории тозаи говромолро дар об аралаш карда шарбат карда мерехтиянд. Ва ин лимонро бинед чиқадар сабз дарахташ, ягон баргаш зард нест, ҳама сабз. Ина бинед ҳама сабз, барги касал надорад. Якта нимта барги дорад ки ҳашарот зер кардагӣ. Ин ҳашаротро аз акаи Сулаймон соҳаи кишоварзӣ гурӯҳ мепурсем ки ин чи аст, ин чи касал аст? дар ҳолати дертар ҳамин кора мақсад ба роҳ мондан бисёртар тортанакана клеш мегӯянд ба барги лимон, баъд ба меваи ҳамин лимон зарари хича мерасонад ки хеле ки ҳозир шумо дидесен дар инҷа қариб ки як ҳисобӣ ҳамин баргои вайроншидагӣ ҳисобӣ дида мешавад. Кам аст. ай сабабе ки деҳқоне ки ба ҳамин лимӯпарварӣ машғул астак, бисёр як деҳқони таҷрибадор дар назар мерасад. Сари вақт корҳои агротехникиро риоя кардагие. мо чӣ хеле ки таҷриба медонем, барои тортанак ҳозир хай бо хуча пурсидем, вертимек гуфтан истифода бурдагиам. Вертимек ин худаш ба зидди ҳамин тортанак истифода бурда мешавад. Баъд барои пашача ёки шира ҳам моспилан ҳам асефид истифода бурдагиам ки ирам дар давоми сол якчанд маротиба истифода бурдан дар кор. Ба чӣ хотир ки ҳамун давраи тухмонӣ ҳамун тортанака мо бояд ки пешгирӣ кунем. Вақте ки мо пешгирӣ накардем, вақте ки дар зироати мо ёки дар мисол ҳамин лимӯи мо тортанак ёки шира пайдо мешавад, бо ӯ ҳолата баъд мо маҷбур мешавем ки доруро зиёдтар истифода барем. Вақте дору зиёд истифода бурдем, ба меваи ҳамин маҳсулот мисол ҳамин лимӯда зарари хича расондан мумкин аст ки мисол дору зиёд истифода бурда мешавад. Барои ҳамин зиёд нашудани ҳашарот, зиёд нашудани тортанаку шира сари ҳар чанд вақт мо бояд вертимеку моспилану асифед истифода барем? Асосан бояд ки мо ҳамин кадом вақтҳо, тобистон тирамоми зимистон давоми сол бояд истифода бурда шавад. ҳар моҳи чанд мартиба? ҳар моҳда ақаллан 2 маротиба истифода бурдан дар кор. Ба чӣ хотир ки вақте ки тухми хича мемонад, мисол ҳамун тортанак, мо ӯро мушоҳида карда наметунем ёки мисол беаҳамиятӣ мекунем, як вақт мебинем ки баргоро ҷазир кардагӣ. Барои ҳамин бояд ки дар ҳолати тоза буданшам
профилактика мисол гоҳ пошида местем ба хотире ки он пайдо нашавад. дар гурӯҳи мо як обуначӣ расми кундаи лимоашро нишон дод ки онҷода ранги ба монанди шафтолу зардолу гелос ширияш пайдо шудагиаст. бале дуруст. вай чи аст? чӣ хеле вай тавобат карда мумкин? лимо аксарияти лимонпарваро медонанд ки лимон як касалӣ дорад ки чӣ хеле дар дарахтҳо мо мебинем хеле ширеш клей ширеш клей ба одамо чӣ хеле фаҳмо боша ҳамин чиза мо дар назар дорем. дар ҳамаи барго пошидан дар кор доруи даҳани фаранг ё ки ба забони русӣ мени купарос меган 1% карда пошида мешавад дар ҳамаи дарахт. масалан 100 литр обда 1 кило даҳани фаранг 1 кило оҳаки ношукуфтаро мо мегирем дар зарфи пластмассӣ ҷудо об мекунем баъд кам иша мисол даҳани фаранга дар болои оҳак кам рехта тайёр мекунему ба дока полонда мисол ба воситаи дорупошак мо ҳамаи ҷои ами дарахтро баргоша мешӯем. агар илоҷиш боша ҳамидан 2-3 маротиба дар давоми сол кардан дар кор. баъд кӯндоша 3% кардан дар кор. ҳамин даҳани фаранга чӣ хеле гуфтем 100 литр обда 3 кило даҳани фаранг 3 кило оҳак ҳамирам мисол ҳамин хел тайёр мекунему ба воситаи шотка поёнро ба хотири чи шотка ки ӯ ғафс мешава ба дорупошак шапиданаш мушкил мешавад ғайриимкон мешавад пошиданаш. баъд корчаи ягон мисол чиз қатӣ брида мегирем ҳамун клеёро ай танаи лимон мо ба шотка шакида ҳамун танаи дарахта безарар мегардонем ки ҳамун касалӣ афзоиш наёбад зиёд нашавад дар танаи дарахт. ин номи дории шумо ба гумонам бардостка жидкост шуд. бардостка жидкост ва даҳани фаранги шумо гуфтаги кислота аст ва ҳамонҷоро месӯзонад, микробро мекушад. бале дуруст. и барои касалаш ира истифода мебарем. барои чӣ? барои ҳашарот чӣ хеле гуфтем тортанак мақсад вертимек барои шираву мисол пашача моспилан қати асефид агар бо хоҳишмандо бошанд бо агар касе ки бухоҳад ягон намуд витаминоро метавонанд ки қати дорувои мисол ҳамун ба зидди ҳашаротҳо метавонанд ҳамроҳ карда бипошанд ё ки алоҳидагӣ метавонанд бипошанд. масалан нутриван ё ки ягон монанди ҳамиҳо ягон намуд доруво бошад метавонанд истифода баранд. ба шумо раҳмат акай Сулаймон. ҳамдиёрони азиз бинед ки бихи лимонро побил намекунанд чунки ин патакреша аст. решаи вайро мо ҳангоми побил кардан мебурему ба дарахти лимуамон зарар мерасонем. барои вай ман ҳамхел аз бутта 1 метр ин тараф 1 метр ин тараф ҷӯйбор ҳаст. ҳамин ҷӯйборро ҳамаи ҳамин доруро ҳамин ҷӯйбор қати равон мекунанд ва патакрешаҳое ки дар ҳамин ҷӯйбор омада расидааст ба нукаш решаҳои ҷаббидани ҳаст. нукаи решаҳо қати ҷаббида мегирад ва бинед ки аллакай болош 5 метр шудааст. 5 метр шудааст. баъд ман мехостам пурсам ки ҳамина ина бинед чӣ хел ин абрезка кардагӣ не ин абрезка намекунанд бачаҷон? мекунанд ака. кадом вақт? вақте ки мевара чиндан ака буд кадом. куҷоша мебуранд? ҳамун мақсад навдои наркин меган навдои наркин шад зиёд чӣ шад. ман ҳам хел фаҳмидам ки вақте ки лимонро мечинанд моҳи декабр ҳаминҷода анавай навдои наркин аст инора калта мекунанд. аз бихнашам набуранд агар калта мекунанд то дода ай ҳаракат мемонанд ё намебуранд шу намебуранд не метавонанд ки дига ҳам ҳаракат накунад ҳамон мебанданд ака. ҳамино метавонанд тавонда мехоҳонанд ҳамино бо мебастааст. ҳамдиёрони азиз бинед ки ин лимонпарвариам як мактаб аст, як мактаби калон аст ки барои ин бисёр омӯхтан дар кор ва ман ҳамон мақсад доштам ки ба шумо нишон диҳам ки бисёр лимонпарваро дар хонаҳошон профессионал набошанд. агар касбӣ набошанд ва ё любители яъне бисёр дӯст медоранд лимонпарвариро. ман ҳамин хел аз гуфтаҳои мо истифода баред. ман ҳамин хел лимонпарварӣ кунед ва аз лимонҳои бисёр хушбӯй ман ҳамҷа мо истодем бояш дар димоғамон аллакай расида истодааст. аз ҳамин ина бинед ино бинед ҳамҷорони азиз ҳамаш лимон дар тах. ин дар назар метобад ки лимон нест. ин тагаро бинед
این لیمون رو ببینید کشول کشول یه همین تک به تک لیمون همین خیلی تک به تک لیمون دیدید انا هم دیورون عزیز اینجا رو بینید او بچه این پر از لیمونه انا هم دیورون عزیز در همین زمان من نوار رو با آخر میرسونم با گروه انگور و باغ باشید معقول شده باشد اگر لایک مونید پدیلیت کنید که یور رفیقای شما بینن از این نوار بهره ور شوند در پناه خدا باشید